бардора барои дастгирии проектҳои мо ва барои бародарое ки мехоҳанд дар бурди ҷанговаро бозингаро сумкор кунанд, шумо кора метавонед ба ссилкаи дар комментария закрепленном анҷом бутонед ва фаромӯш накунед ки метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепленном. Саҳар булбул ҳикоят бо сабо кард ки ишқи рӯи гул бо мо чиҳо кард. ман аз бегонагон дигар нанолам ки бо ман ҳарчи кард он ошно кард. гар аз султон тамаъ кардам хато буд, гар аз дилбар вафо ҷустам созай ман ҷафо буд. каш я палтонам кашта наметавонӣ, а? кадом корат соз карда метавонӣ вообще? я ҷо кашо ки ягон чой биёр, теск шустрака. пул тиш кизада боша бо. биё ку ягон чой биёр. пулта биёр. чия телевизор вообще рафта сай? брез охи. пул телевизор дак ҷоя як чизи рафта сай ки брез охи. и қасыс меҷми? чихели овай? тумчай чихели ягон шакар ягон чия бдоз. ма пул телевизорам ара як чизи рафта сай ки. пул куҷода вообще? я чиям занак да фреб хӯрдем да. ягон чия даст намеям. чой наход чой чет кадат натони. ақл боша. биё шакара да иҷа. вообще чихели маза надорад. биги брез бо ма шакар дозум. хӯрока кардан наметавонӣ. ҳамин чоя карданаш чия ки ҳамин чоя ту бемаза мекунӣ? омардак созай ку хӯрокамо. ҳамин айта созай. ҳо. соз мебуд ман хеле хароб набудам ози. ранги хӯрок ё ки бенамакш мекунӣ ё ки шӯрш мекунӣ. ширинай. ҳеҷ кора даст намеяд. телефон ма тар кардам ба мета. пас ки телевизора. кайти кора ёд мегирӣ? чӣ хел занак шидӣ ту? мардак ягон хӯрок тайёр кунам? ҳамин хӯрок там ранги ҳамин чоят бемаза мешавад. мерам ягон ҷо ягон чиз ҳалол мехӯрам. ёд биги пирси ягон каса ёд тан хӯрок тайёр кунед. ками палтуни ма? мардак шумо гуфта будем ки духтур бура. духтур рафтам меган ки гурдаҳода санг шида. баъд барои авай сум метиҳен ки духтур бурам бо. ягон рӯз мешавад ки ёки ту ёки ягон кӯдакат касал. ҳар рӯз шумо касал мешавед. бирен ба худо сармо вайрон шикам худам як соз тайёр карда наметавонед бихӯрам бо сум бутенед. ғам натедед. соз мешавад худаш. дарди худоа. дар тапушай дурун. Ola brat. Салом алейкум, сози браҷон тинҷи хубе? Шигар мешавара, ман хич хел тинҷи хуби курборамон иштага. Нестай номер ягон оим чо. Замак хади сар пар вайрон шуд. Бурем як камтар дамона бигирем. Камтар настроение соз шава. А бача чоке сете ма барои тай пустина муҳим юме. Ай тай бар санги қоқ муе бача чоке сете проблема нест тай 100%. Хаста я? О ба чиване барои тай любой ҷомиё он чанд та кулата. Шуд браҷон ма да смс қайрои кунам роша. Тамом қабула 6 секунд пас рӯй мекунам биги. Гамеш сай родной ям ту боши. Зиг намешин гамеш. О ма да любой время да хизматам любой время да хизматам гап нест бош. бегона ба бегона надорад коре. хеш аст ки дар пайи шикастӣ хеш аст.
алло, салом алейкум. лабай ва алейкум салом. Создай хубен? меша раҳмат нашнохтам. Шинос мешам, оқи проблема нестай. ихе боша майли. Кадом тараф додаин шумо? ман ҳами тарафҳои 33 Ихе даем. бошам ҳам наздикиё даем аганае. Чӣ хеле бинем та? майли хай шумо наздик бошем биён ман ҳам ҷашидатон дорам. ҳо майли на ман раҳ мебурам биёин шумо. майли. И киҷуда боша? Ҳамин росту гуфтагӣ буд. Нагзарем ша. инамия раис. Ҳом рост дае? Ой, намия, гузаштем, пестам ҷо. Як фикр дорум, чӣ хеле барем ягон ҷо бишинем, сар як дастархон гай наздик хубтар шинос шим. Ё ку даст мезонак. марҳамат ненакам. хуш омадед. Салом алейкум. Ҳаст Зарем. ягон ҷои тинч боло гузарем. ягон кабинаи холӣ дорем? Ком тараф дорем боло браҷон? гузарем тарафи боло. Ҳам дасти рост? Кадом боло кабинаи холӣ гузарем аст? холиао. марҳамат ака. Раҳмат. модели ҷо. аз бари боло гузарем. так кани пешхизмат шо. салом алейкум акаҷон. хуш омадед. раҳмат раис гуфта кан ки ҳо акаҷон, мисол гуфтанд ки меҳмони олиқадрам. гуфта бошам медонӣ ҳама хуш рука чизои фасон меҳмон дорем. чӣ Гап дорӣ нест. ку чизои нағз чӣ аста? ҳамаи чӣ дорем ака. кускабоб дорем, шашлик дорем, шашликҳои говӣ, гӯспандӣ, бо ребро дорем, шӯрбо дорем, лӯлакабоб дорем. чӣ хеле ки мақбулатон акаҷон? чӣ мехӯрӣ? шашлик. шашлик? чанда ака? так шашлик мон биёр. чӣ хеле говӣ, гӯспандӣ, мирғӣ, Говӣ. келази, говӣ. якта говӣ. Значит, ҳардуша говӣ биёр, ҳарду монда говӣ биёр. Туда фарш ё кускавой? кускавой. дута говӣ. Кускавой, ҳарду монда кускавой. Ай нӯшоки чӣ мехӯрем? лимончой. Оҳ, вкусомон якҷоя шидисай. Ай хӯрокаш то нӯшокаша ки ба фикрам ки оқибаташ тенҷ мешавад. Значит, лимончое ки якта чои фасон. гап нестай? Салат, чӣ хел салат? авашной. Як цезарам ки. ака килча биёрам тона, чандта биёрам? Биёр яда килча биёр меша. Ман ону хабисиё намехӯрам. Биёрам дута биёр басай. саломат бош. баъд чӣ ки ҳамҷое ки ман хита гирифтам ку хита гирифтам гапаби ман ҳамҷо қати ҳар рӯз мегзарам. чӣ ба як ҳар рӯз ман надидумад? гуфтагӣ барин шумо маро куҷо ёфтем ба? меган ку ҷӯянда ёбанда мо биковем, яъне ки бихоҳем меёбем. ба фикрам ҳамин сабаб шуда гада. яъне ки аввал надидум, мумкин ки аввал нахостам, ки медонам. мумкин. ҳамин хотир боша. мумкин аст. ё ки хитонам кам мегардем ба фикрам. не як мо бисёр намегардем. одамои хушрӯ бисёр намегарданд. ай чӣ хотир? чашм нарасам? ҳо чашм чӣ мекунем. фикр доред хираи хушрӯ? яъне ки мумкина як шинос шем. аннаи дига гап. мумкина? муҳаммад фаришта. аз шиносоӣ шодем. ма ҳам. хай чӣ хел ҷон? нағз шиштӣ? маъқул шуд? ҳо. як фикр дорам. шиштем, сер кардем. меган ку шиками сер қуввати раҳ. чӣ хел мегӯм ягон ҷо бирем дам гирем. мешава биё хонаи мо бирем. ҳама ранд созаем? тобхаӣ? ҳо. шуд мерем. ку марҳамат кунед хонуми зебо.
аҷоиб қадар духтари зебо чӣ хел тоқа мегарда уқадуриам набудае куҷо мерем биё рафтем. комтараф ҳамиса ҳо соз ҳаминҷа бишинем ҳо бишинем. куб мон ягон кинои зур тамошо кунем чо мекунем киноро шумо? мегӯи химон кино кунем ҳам палту навети ҷон чукаш ҷон бо намехезӣ ҳечи не ҳамин стаморам дард кардеса. чукадаге оху намушу карда будам ку бароям қаҷи дошидам аҳ личене намекарда пулам намедода ки бурам личене кунам бароям қабр омадам ҳалш мекунем музи зеқ шидӣ бад не хитона ғам натиен ман намехоҳам ай ҳар касум бигирам ғам додан нестае барои духтаре ӯ просто ахмақ буда қадри ихе духтара ихе хушчара надониста чанд сум мешава вайш наметонам ҷон хавози ҳал мекунем хаймагир бо ягон кичи кардан бо ҳал мекунем ман худам ҳастам майли ҷон ҳеҷ раҳмат ташвиш накаш майли ҷон хай намехезем миён Майли, лаф хай. накез майли хай ҷон беҳтарин вақт буд ки хайти магзаронда майли алоқа мекунем майли хай ҷон майли хоб ҳеҷ намонам ҳечам фаромӯш накардам кашлю мамондам аво ҳо ҷон омадам чӣ хел меша ки ман ҳаққи шуморо нагирам ҳама 100% ай тамом майли хато дидам барои авай сум метиҳен ки духтур бурам бо ягон рӯз мешавад ки ёки ту ёки ягон кӯдакат касал ҳар рӯз шумо касал мешавед бирен ба худо сарма вайрон шикам худам як сол сар карда наметавонед бихӯрам бо сум бутед ғам натедед ассалому алайкум чӣ хеле соз брат инҷи хубе чокади бо настари нестай ку аба чай чуҷай пеша дудем та бо настари нестай ҳамин сабаби настари нима фақат занакоа охам ту фақат ҳамин проблема гӯш ку охир рафтем кароч ҳама тинҷ гузашт рафтем шиштем хӯрдем омадем хонаша хай дам гирифтем ҳама тинҷ гашт омадам кашлюкма фаромӯш кардам даҳан дарда бомаданда гуфт касалам сумуш додам даҳан дарда ба сари кашлюкма мегӯм будурам хона ку то из кашлюкма бигирам мешнавам гапшаву и боя кавалери дига дошта чӣ дошта намедонам и просто мара истифода бурда барои сум мара хӯрдайда ту номурои ӯро вообще ай киҷофти ҳами духтаро ҳозиру ҳамашам хеле проблема та тоха неста давай браҷон рӯи сафед проблема неста духтаро ҳозиру ҳамашам хеле хай давай брат зиқ наша такшто ола байҷон рафтӣ ҳо ҷон омадам ба чӣ долар мара гирифтӣ чӣ хел меша ки ман ҳаққи шуморо нагирам гап нест дига ҳама 100% охӣ ҳо ҳама 100% ай тамом оли мо ай хелош банкуи каданем банк ай хелош оли бисёр ай зиқ наша майли давай майли хай то дидам ғайри ҳақро медиҳӣ раҳ дар ҳарими дил чаро
мекашӣ бар сар саҳфаи ҳастӣ хати ботил чаро. бародарон, наворбардори ин филм студияи ҷило аст ва дар YouTube каналам доранд. Шумо метавонед бидуроен дар YouTube каналашон тамошо кунед, дастгирӣ кунед, подписатсия кунед ва албатта ки айноми мо саломшон расонед ва филмҳои нав интизор бошед. Ака савол. Чанд солаи шумо ака? Рӯзи якума 24 сола мешавад. Дар парки кӯдакӣ то 12 сола чӣ кор мекунед? Quiero mangashtami oi basui